дуруди бепоён подписчикои азизи канали мо. Инак мувофиқи ваъда челленҷи навбатии мо як рӯзи картошка мебошад. аз картошка тамоми намуди хӯрокҳои бомазза пухта мешавад ва инак дар ин челленҷи мо шумо мебинед ки як гурӯҳ блогерон ва як гурӯҳ подписчикон аз картошка ҳар намуд таомҳои лазиз тайёр мекунанд. дӯстони азиз, омода бошед ки челленҷи моро тамошо кунед. интизори челленҷи мо бошед. худованд нигаҳбони мову шумо бод.